شنوندگان عزیز و دوستان مهربان، روزی همگیتان بخیر و شادی باشد. امیدوار هستم که همه شما خوب و سلامت هستین. خیلی که میبینید نوار امروزه ما از یکی از مغازه‌های کره با نام دایسو سر می شود. مغازه‌ای که در اینجا همه چی هست، از خوراک سر کرده تا پوشاک. عموما گوییم تمامی майда чуйдаи рӯзгор ҳама чӣ ҳаст ва боз нархаш низ бениҳоят арзон аст. Бо нархи дастрас назар ба дигар мағозаҳо нархаш арзонтар аст. дайсои пешхонаи мо он қадар калон нест, фақат 4 ошёна дорад. аз ҳамин сабаб либоса несту, вале дигар чизҳои лозима ҳама чӣ ҳаст. ҳозир бошад якҷоя тамошо мекунем ва дар бораи нарху навошам гап мезанам. умуман гӯем нарху наво аз 1000 вони корейскӣ сар мешавад то 5000, яъне аз 5000 зиёдтар дигар чиз нест. 1000 вони корейскӣ ба пули тоҷикии худамон қариби 10 сомон, бале ҳамин қадар мешавад ва 5000 бошад тақрибан 50 сомон, ҳамин қадар ҳисоб кунем мешавад. дар якум ошёнаш бошад чихеле ки мебинен, як қисмаш намхел чизои гӯем занона, косметика, боз инамин сумкаҳои рангу баранги зебо барои косметикагирӣ, боз барои кӯдако, умуман барои бисёр чизҳо истифода мебаранд. косметикаша мо аллакай тамошо кардем, нишон додам ҳамаш кати нархош. худтонам хе нигоҳ кунен, иҷада нархош навистагӣ ман чихеле ки гуфтам аз 5000 зиёд, яъне қиматтар чиз нест. чихеле чизе ки мехоҳед то 5000 аст. аз ин қиматтар ман то ҳоло надидагиам. мумкин бошад дар мағозаҳои калон дайсо, дар дигар мағозаҳои калон, не ки ҳамин чанд дайсое ки ман дидам, рафтам аз 5000 зиёд чиз надидам ягон бор. хулас намхе дӯстони азиз, иҷа боша ҳар намуд пакетҳои дигар. якум этажаш намхел як қисми дигараш боз фақат гӯем сумка будай. ма аллакай ай намуд сумкаҳо гирифтагиам, барои мансурам гирифтагиам, барои боз ҷӯша медозӣ, боз фломастер, ручка, ҳамхе чизое ки худаш истифода мебарад. ҳаваи чизошам бисёр меандозам. анамин намуд қутича гӯем барои косметикагирӣ беҳад мада маъқул шуд. нигоҳ кунед чӣ хел удобнияй. косметикаро мегирӣ медозӣ, намхел аккуратнияк меиста. сумкада медозӣ всё равно ардалаш меша, ишта якҷоя меша, неки нахел хушу якгири порядкамониша амхе меиста. чихеле ки мебинед нархшам навистагӣ 2000 вон, нархаш вообще арзон. дигар мағозаҳода метавонӣ то 10000 ёвӣ. иҷа боша ҳар намуд қутичаҳои намхе холӣ. агар хоҳӣ ягон намуд духӣ, ягон намуд чиз пур карда истифода мебарӣ. тамоман холияй гӯем. ана инҷа бо дӯстони азиз маскаҳо чихеле ки мебинен, вибор беҳад бисёр. маска барои рӯй, барои даст, барои поча, умуман гӯем барои ҳама ҷой маска ҳаст. нархош боша ина 1000, анаиш боз 1000, и боша 2000 вон. хулас нархаш аз ҳамон чӣ гуна будани маска вобастае. поёнда бо дика намудтаракош, ба анаи болода бо камтар қиматтаракош. маскаи рангу ранг гӯем қиматтарак. анаиҷа бо маскаҳо аз ҳар намуд мевагию сабзавот тайёр шудагӣ ё бо тамоман арзонанд. даже 1000 вони корейскӣ несте, 500 танга, яъне як 5 сум ё 6 сомони тоҷикӣ намиқадар меша. иҷа боз ҳар намуд губкаҳо намхел барои танални анаи поён будагиш беҳад бисёр. ира чӣ хел истифода мебаранд ман намедонам, беҳад бисёрай. ира ба фикрам 1-2 сол истифода мебарем. инам хеле дӯстони азиз, мо ҳозир фақат чизҳои занонаша дидастем. ҳозир боша устосто дигар чизҳоша мебинем, пасудаҳоша бо дигар чизҳоша умуман ҳозир мебинем.
инам хел мансур катида даштаву тараф ман боша инам хел баъзур тамошо карда осташмуда камера кадестам ҳози камтарака киргирякна бо мегирмша иҷа боз ҳар намуд шлаку инам хел барои нохун чизҳо иҷа боз як намуд асбоби кеми лака қоқ мекунам номуша ёдам биромад чи ҳастай анам хеле низ ҳастай вай 5000 и боша нохуни искусствени ҳози боша акка дуюм этаж мерем дуюм этажа тамошо мекунем праздники Хэллоуин ки қариб омадагия ҳамин сабаб нам хел дайсора фасон кардиян хушрӯ кардиян гӯем праздничный кардиян инам хел гулои зебо ёш ҳамаш искусствениян бинен чихе хушрӯ рангу ранг ёрам албатта фурӯшай донакӣ пачкагӣ ҳамаш ҳастай иҷа дӯстони азиз ҳамаи чӣ барои ҳамин праздники Хэллоуин буда ичи хеле ки мебинем на чизҳои тарснок нам хел ҳамаш фурӯшӣ на абадоки Хэллоуин нам хел ёра кӯдако бисёртар мегиранд ҳамаш барои кӯдако ҳамун сайдику мактабу шонда мегиранд барои ҳамин ида ҷашн гирифтан нам хел иҷа ҳамаш гӯем Хэллоуин барои Хэллоуин пешаи хел набуд пешаи ҳамин ид ҷошта пасуда ҳам хел чизҳо мефурӯхтанд ҳозир боша то ҳамин праздник тамом шудана ҳам хел чизҳо мефурӯшанд баъдан бо ҳамун чизе ки буд ҳавая ҷошта мемонанд инам хел дӯстони азиз якҷоя тамошо мекунем мағозаи калони дайсора мағозае ки байни тамоми хориҷиё на танҳо хориҷиё балки ҳамин Корея машҳур аст қариб ки ҳама мебиёянд беҳад яхел вақт ҳам хел очират мешавад он ҷое ки касса ҳисоб мекунад беҳад очират мешавад ман боварӣ дорам ки кадом тоҷике ки дар ҳамин Корея зиндагӣ кардагӣ бошад ақаллан як борам боша ҳамин мағоза даромада харид кардагӣ барои мисол мо беғарз аз хӯрока қариб ки дигар чизҳое ки дар зиндагӣ дар кор мешавад майда ҷӯйдае ки барои кухни дар кор мешавад ман қариб ки бисёр омада ҳаминҷа харид мекунам нам хел дӯстони азиз ҳозир боша боз дуюм этаж ва сеюм этажу чорум этажам тамошо мекунем то охири влог бо мо бошед дӯстони азиз тамошо кунед ана иҷа дӯстони азиз хӯрокаш нам хел ҳар намуд печениҳову қандакҳо барои кӯдакҳо боз наиҷа холодильник мондагӣ морожникам ҳастай ҳозир боша ман камтарак нам хел гем нархша муқоиса кардем нами чипсе ки мо мегирем бисёртар мансур нағз мебинад иҷада нархаш 1000 вон мағозае ки мо мегирем нами пеши хона монда уҷада як баробар қимат яъне қариб ки 2000 вон уҷада иҷада 1000 яъне як баробар иҷада арзонтар нам холоз ман як бор муқоиса кардам ки як баробар фарқ мекарда хӯрокаш ба фикрам на ҳамаш иқадар фарқ мекунад мумкин ҳамин чипси фақат ҳамон
broken heart is all that's left. I'm still fixing all the cracks. Lost a couple of pieces when I carried it on. I'm afraid of all I am. My mind feels like a foreign land. Silence ringing inside my head. Please carry me on. I spent all of the love I saved. We were always a losing game. Small town but in a big arcade. I got addicted to a losing game. Pennies in the slot. Giving it up didn't take a lot. I saw the end for it become. Still I carried it, I carry on. I don't need your games, game over. Give me all the strong.